Салом алейкум. Бародаро, чӣ хелен? Созен. Имрӯз як бор дига навор мекунем кай шинондани Павлония. Бисёри ҳами комментарияда WhatsApp-да менависанд, мепурсанд кай шинонда мешавад. Бародаро камтари дига тоқат мекунем, мақсад як ҳафта, 2 ҳафтаи дига ҳами кӯчато хоб дар рафтам, шинондана сар мекунем. Кӯчато уже харид тайёр шудагӣ, баргошона тамоман партоян мешинонем. Барои чӣ тирамо мешинонанд? Мақсад кӯчатшинонӣ ай тирамо сар мешавад то баҳора. Ками заминҳои ях ҳастанд, заминҳо ба мақсад побелкара намешавад, ҳамон вақт намешинонем. Так замин ки тайёр бошад, мақсад мулоим ки бошад, бел ки дарояд, баъзор мақсад метавонем шинонда. Барои чӣ? Мақсад ноябрда мешинонанд. Агар ки кӯчатои Павлонияра именно Павлонияра дар ноябр шинонем, то баҳори ояндара мақсад кӯчат дар замин мешина, хокшта мақсад чӣ мешавад, уже мутобиқ мешавад ва якбораи баҳорда сразу авҷ гирифт рафт. Агар ки шумо баҳорда шинонед, ваям 100% мешавад, ягон проблемаш нест. Просто то замин нашистана, то замин дар мувофиқ шудана вақт камтар, як 15 рӯз 20 рӯз разница мекунад. Барои ҳамин ай вақт шумо мебурен ва плюс метавонед то ҳамин чира баҳора болошта пору мору чӣ ки бошад, чӣ ки ёфтен партоен барои озуқа дар замин дар худи Павлония мешавад. Где-то шумо як сол примерно, ним сол уже бурд мекунед, агар ноябрда шинонед. Хай баҳорам мешавад, 100% проблема не. А так баҳорда мо насиб кунад, ниҳолчаҳои Павлонияра дар стаканчик тайёр мешаванд. Насибда бошад, ай моҳи феврал сар карда фурӯшда мебурорем, оорам ҳамин канали худмонда бо мемонем. Харидоро боша, марҳамат. Дальше ай январ бигем, ай ахири декабр бигем, уже чиёра сар мекунем? Каламчои Павлонияра фурӯхтана сар мекунем. Шумо мебарем каламчои Павлонияра дар биогумус гур мекунен, тайёр мекунен.